хабари нав аз шаҳри Екатеринбург барои шумо дӯстони азиз. Дар технис 14А. Алейкум бародарони азиз, касе дай на ткан штор дар кор боша, не магазин бия. Я тамоша дорем хай. Дӯстони азиз, медроем оз мебинем бародарон. Таганский ряд. Таганский ряд тай мост данистаин. Ру пари Таганский ряд нав шуда шудаге. Дроина бародарон тамоша кунем. Чӣ штори дар кор бошаш ҳаст? Салому алейкум. Чӣ намуд материал дар кор боша барои шумо ина бародаро тайёр кардагиам. Ягом ҷо нарен. Дар Таганский ряд бен рӯ пару технически 16 да баршда. Тамоми намуди материал ҳаст. Бародарони азиз, касе ки намедона адресшоз ма дар поён менависам, номерои телефоншона даже метонем заказ кунем. Идёмте, выбирайте, девушка. Тагай ҷа ҳам оптумай, ҳам штучни? Дӯстони азиз, ина ин хеле пардом ҳаста. Ба пурагӣ. Ҷа ҳам тайёр шай, ҳам метраки? Метраки фақат тайёрш нест, а? Дорем ҷа заказ хати. Ина дӯстони азиз, барои корхонатон мегирен, барои хонатон мегирен. Тамоми намудаш ҳаста, дузандаам ҳаминҷа буда. Кадом модел дар кортунай духта метия. Дузандаи профессионал. Хаем бародарои хумонай бо бародарои муъмин, мусулмон ва бародарои тоҷик дар шаҳри Екатеринбург. Тамоми намудаш ҳастай бародаро. Ҳаминҷа брида метиятон. Ин нав кушода шудай. Иншалло имрӯзе бас кун кушода шайшон. Ол нақшида. Бародарони азиз, ин аллакай гуфти гапо тайёрӣ ба кушода шавия. Гуфти гапо мехай як мо дромем ва шумо огоҳ кунем ки дар куҷо аст. Канали Самбой, канали Самбой дар хизмати шумо. Рости гап ма мима рафте сабдам хай. Анҷа пайдо шуда. Нав дидум ки анҷа нав кушода шуда. Бароям қан не да подвал шай. Да якум этаж не да подвал шай. Ана айдар меброи на рӯ пари Пекин. Рӯ пари Пекин ад дӯстони азиз. Ина тканем ҷул штор. Рекламашон задам. Нем ди этажа да. Адрес точный адрес технический 14А. Технический 14А. Хабари нав аз шаҳри Екатеринбург барои шумо дӯстони азиз. Дар технический 14А.